салом мухлисони ҳамешагии канали Барса ТЖ. Бу тозатарин хабарҳои дастаи дӯстдоштаамон навори имрӯзаро манзури шумо мегардонем, вале пеш аз он хоҳиши ҳамешагӣ ки обуна шуда лайк зери ин навор гузоштанро фаромӯш насозед. Мо бошад шурӯъ мекунем. дӯстон, навори мо бо дастгирии ширкати 1x омода шудааст. Пагоҳ садрнишини ҷадвали Премер-лига дастаи Арсенал бо Астон Виллае бозӣ мекунад ки бозии қаблӣ Манчестер Ситиро мувоҷиҳи шикаст намуда буд. Тамошои ин бозӣ бо хизматрасониҳои ширкати 1x ҷолибтар мегузарад ва ту ҳам бо истифода аз коэффициентҳои баланди он метавонӣ маблағи худро бештар намоӣ. Дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз ҳама бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barsa. Силкаи бозӣ дар комментария ба ҳама муваффақият. Барселона барои харидорӣ кардани Феликс аз формулаи Гризман истифода мебурдааст. аз як тараф агар ба вазъият нигарем, ҳолати ҳардуи ин футболбоз шабеҳӣ доранд. Яъне дар гузашта ҳам Гризманро ба иҷора гирифтанду баъди анҷом додани шумораи муайяни бозиҳо дар ҳайати каталониҳо Гризман пурра харидорӣ карда шуда буд. Атлетико бошад баъдан Гризманро бо нархи 20 миллион евро бозпас гирифт. Бинобар хабарҳои рӯзноманигорони испанӣ, Барселона барои Жуау Феликс ҳам ҳамин роҳро истифода мебурдааст. Нилнориҳо 30 ё 40 миллион евро барои харидорӣ пешниҳод хоҳанд кард ва агар Атлетико қабул накунад, боз варианти 1 сол иҷораро истифода хоҳанд бурд. ҳамин хел Феликс 2 сол паеҳам дар ҳайати Барса ҳамчун иҷора бозӣ хоҳад кард. ана дар иҷораи навбатӣ Барса опсияи хариди бозингарро бо нархи 30 миллион евро дарҷ хоҳад кард. ба фикри шумо ин кор амалишаванда аст? оё Феликс дар оянда ситораи дастаи Барселона мешуда бошад ё не? ҷароҳати бардоштаи Тер Штеген ҷиддӣ будааст ва инро аз иштирок накарданаш дар бозиҳои Барса шумо ҳам дарк кардед ба фикрам. ӯ ин ҷароҳатро дар мунтахаби Олмон гирифта буд ки омили асосии бозӣ накарданаш дар мунтахаб гардид. дар аввал ҷароҳати миёни Тер Штеген сабук арзёбӣ мешуд, вале акнун хабарҳо баромаданд ки ӯ бояд ҷарроҳии хирургӣ анҷом диҳад. ҳамин тариқ Тер Штеген то 3 моҳ ба даста кӯмак кардан наметавонад, вале Барса дар ҷустуҷӯи дарвозабони ҷадид нахоҳад шуд. онҳо ба маҳорати Иньяки Пеня боварӣ доранд ва агар Пеня вазифаи дарвозабони асосиро гирад, дарвозабонҳои эҳтиётии даста Андера Астралугу ва Диего Кочена мегарданд. шумо бозии охирини Барселонаро тамошо кардед? ба ҳунари Иньяки Пеня чӣ хел баҳо медиҳед? ҳатман дар комментария қайд кунед. Барселона тобистони оянда Левандовскиро фурӯхтан мехоҳад ва сабабҳои онро ҳоло мо ба шумо гуфта мегузарем. худ шоҳид ҳастед ки бозии ин ҳамлагари полшагии Барса чӣ хел тағйир ёфтааст. ноустуворӣ ва натиҷаҳои дилхоҳ нишон надодани ӯ шояд ба сину соли Роберт рабт дошта бошад. моҳи июни соли оянда Левандовски соли охири шартномаи худро бо Барселона мегузаронад ва як моҳ баъди он бошад ба сини 36 мерасад. ҳамин тариқ Барса варианти фоидаи пули дидан аз ӯро баррасӣ мекунад ки аз Бавария бо арзиши 46 миллион евро харидорӣ шуда буд. имсол барои Левандовски мушкилтар сипарӣ шуд. ҳарчанд ӯ талоши зиёд дорад то барқарор боқӣ монад, вале дар ҳисобаш 8 гол ва 4 партофти головар дар 17 бозӣ сабт шудааст ки аз мавсими гузашта бадтар мебошад. сабаби дигари фурӯши ӯ бошад ин омадани Витор Роке дар моҳи январ аст ки ҳамҷавон ва умедбахш ба ҳисоб меравад. ба Левандовски дастаҳои чемпионати Арабистон диққат дода истодаанд ва ин шояд варианти беҳтар барояш бошад, чун Роберт дар ғуруби корномаи худ қарор дорад ва бештар сохтани мулкияти худ сари вақтӣ барояш ба ҳисоб меравад. ин қарори Барсаро то куҷо дуруст меҳисобед? ҳатман дар комментария қайд намуда навори ҷадидро мунтазир бошед. то боздид дӯстон.